фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб ҳамасола дар мамлакат бо мақсади рушди фаъолияти дастаҳои ҳунарӣ, дарёфти чеҳраҳои нави санъаткор, ҷалби ҳарчи бештари мардум ба фарҳангу ҳунар ва баланд бардоштани нақши ансамблу гурӯҳҳои эҷодӣ дар раванди тарбияи ҷавонону наврасон баргузор мегардад. ба ин муносибат дар қасри фарҳанги ба номи Нақибхон Туғрали ноҳияи Айнӣ фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2025 доир карда шуд. дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2025 тибқи низомнома аз рӯи 12 номгӯй ҳунармандону ҳаваскорони ноҳия ҳунару маҳорати хешро нишон доданд. мақсад аз баргузории фестивал озмун намоиш додани дастовардҳои ҳунариву фарҳангии даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳунарҳои мардумӣ буда, баҳри дар сатҳи баланди ташкилию эҷодӣ баргузор гардидани он бояд тамоми муассисаву ташкилот ва идораву корхонаҳо саҳм гузоранд. таъкид гардид, ки таи солҳои охир зери сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон анъанаҳои қадимаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик эҳьё гардида, ривоҷу равнақ ёфт ва фарҳангу санъати оламшумули миллати тоҷик беш аз пеш ба ҷаҳониён муаррифӣ шуд. маврид ба зикр аст, ки фестивал озмун дар 3 давр гузаронида мешавад. дар фестивал озмун суруду оҳангҳое пешниҳод гардиданд, ки дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакатро инъикос намуд. фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2025 дар ноҳияи Айнӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор шуда, беҳтаринҳо бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Айнӣ сарфароз гардида, ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд.